фикр мекунам ки яке аз ғамгинтарин ғазал барои нафароне ки хиёнат шуданд ҳамин аст. то бифаҳмам чиз 100 бор аз худам пурсидамаш. ишқ осон буд, аммо ман намефаҳмидамаш. дасти ӯ дар дасти ман буду, дилаш бо ину он. боз агар якҷо пушаймон буд, мебахшидамаш. аз таби ғайрат надидам оташи ҷонсӯзтар. ӯ канорам буду, ман бо дигарон медидамаш. ҳеҷ ишқе аз хиёнат нест эмин. ин бало то наёмад бар сарам, афсона меномидамаш. бар дилам гуфтам бибӯсаш то фаромӯшаш кунӣ. гуфт агар мехостам он рӯз мебӯсидамаш. бале. بیچاره قلبم رفتی و خنده مرده رو لبام. فکر نمی کردم دیدنت میشه آرزو برام.